салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. дар видеонавори имрӯза дарои чӯбиянд, дарои оҳаниянд, тирезахои тахтаги, тирезахои пластик, дарои хубанд, беҳтарин чизоанд. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. бародаро, барои пешравии канали мо ҳам як дона лайка биҷақева, ҳами ақаллан дар ҳами комментария як нуқта бинависе рӯи кунӣ ё як салому алайк бинависе рӯи кунӣ барои пешравии канали мо. худо нигаҳбонту боша. бародари азиз, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед ва ждат кунед. иншоалло аида беҳтарин видеоҳо аз ин пас мешавад дар канал. худо нигаҳбонту. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. бародаро, нархи навои тирезахои пластик, тирезахои чӯбӣ, дарои оҳани, дарои чӯбӣ, ҳози нархҳоро мефаҳмем. бародаро, шумо ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. дар бозори уялиам ё чанди бошанд кӯпрсаш чанданака иш 330 сум и як да як 20 300 чанд гуфти 320 и 230 ира 230 мега як 20 да як иш як 30 да як 20 350 сомон як треза. бародаро, любой намуд бо дар корту боша, заказ мекунӣ, худаш мегира тиёр мекуна, метиҳад. ҳози нарх навои дар тирезахои пластиканд. бародаро, мефаҳмем. ин тирезахои пластик и як 20 да як 30 айран ё и чанда нархаш 630 сум боард. и ами турецкий ё тоҷикӣ? Германия дуюмсорт. Германия дуюмсорт. Точикистонш 600 сум, и 630 сум. Германия якумсорт 670 сум. Баъд турецкиш 740 сум меша. Ба айнаини материало 1100 сум. А ин материало бо ё ин се ба қуввати бада ё? Не, ҳавая просто светош мега. иш бо назар ба о арзонтара ё? Алло. Амха ё? фаҳмо. Ё бо ба қуввати хубай мега. любой намуд дар корту боша, айми бозори уялӣ мегира тиёр мекуна, метиҳад. бародаро, тирезахои пластик. Рулеткам дида як чем кофӣ. Ина бародаро, дарои тахтагиян ё? ё чандиян ака? 520 сум. чанда 90 да як 90 ам ҳаст, 90 да дирам ҳаст, 90 да як 80 ам ҳаста. ёра 500 чанди гуфтӣ? дарои тахтагӣ бародаро аз 500 сум сар мешавад то 1200 сумара. 500 сум сар мешавад то 1200 сумара. бародаро, дарои тахтагӣ боз ина 1200 сумара мебирем, ба навор мегирем. бародаро, пешкаш шумо мекунем. инҷа ҳамо ҷошай мегира, любой намуд тиёр мекунам. бародаро, ба ҳам метинам. то ина шишаорам ҳаст, ина станок шо чӣ хеле ки маъқул тунай ҳамтари мегирам, тиёр мекунам, метиҳам. то ё шандиян ака? иша 1450 сум мега. ира чанд гуфти ака? ира 1100 сум. бо арзон мешавад. иш 950 сумш мега. бо арзон мешавад.
کسانی که خریدار مرحمت زنگ زنید رقم‌ها در روی اکران شما با سودا میشوند برادران. اینای برادران یورا дарои наван ёш бо диган вообще диган ёра 1200 сомон ёра нархош ҳозир гуфтем ку дав паратан аммо 1200 сар мешавад. хеле мамин рақамҳо дар рӯи экранан бигире занг зане чи хеле ки дар махтотонай суханаш ки немегирад арзун кардан бе ки любой намуд арзун мешаванд бародаро бо занг занед хитон қатишу муомила кине савдо мешаванд. любой намуд дар ҳаст дарои беҳтарин дароҳои хубанд мегиранд арзун менан метиҳанд ту